салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Оиди як қонуни нав дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем. Думаи давлатии Русия лоиҳаи қонуни наверо дастгир намуд, ки аз қаламрави ин кишвар рондани муҳоҷирони меҳнатиро осон мекунад. Дума лоиҳаи қонунро дар бораи ба 20 модда зиёдтар кардани рӯйхати ҳуқуқвайронкуниҳо барои ихроҷ кардани муҳоҷирони меҳнатӣ аз қаламрави кишвар дастгирӣ мекунад, навиштааст раиси Думаи давлатии Федератсияи Русия. Мувофиқи қонуни нав минбаъд муҳоҷирони меҳнатӣ барои вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ аз қаламрави Русия депортатсия карда мешаванд. яъне тартиботи ҷамъиятӣ дағалона рафтор кардана дар назар дорем. Мисол дар ягон ҷо сару садо мекунен, ба тартибот оромишда халалдор мекунен, ана ҳамин то ҳатто дигар метавонад ки сабаби депортатсия кардани шумо шавад. Ва дигараш надоштани қайди муҳоҷират метавонад барои ронда шудани муҳоҷир аз қаламрави Федератсияи Русия асос шавад. дар ҳамин ҷо як нафара барои шумо тавсия метиҳам ки ба границаи Қазоқистон мебарад, аз шаҳри Москва ва аз Питер. рақамҳои рӯи экранда занг бизанед. агар ки 100% ба кала бигирад ки аз граница мегзаронатон, метавонед сафар кунед ва ҳуҷҷатҳоятона аз нав бикунед. Думаи давлатии Русия лоиҳаи қонуни наверо дастгир намуд, ки аз қаламрави ин кишвар рондани муҳоҷирони меҳнатиро осон мекунад. дума лоиҳаи қонунро дар бораи ба 20 модда зиёдтар кардани рӯйхати ҳуқуқвайронкуниҳо барои ихроҷ кардани муҳоҷирони меҳнатӣ аз қаламрави кишвар дастгирӣ мекунад, навиштааст раиси Думаи давлатии Федератсияи Русия. Мувофиқи қонуни нав минбаъд муҳоҷирони меҳнатӣ барои вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ аз қаламрави Русия депортатсия карда мешаванд. яъне тартиботи ҷамъиятӣ дағалона рафтор кардана дар назар дорем. мисол дар ягон ҷо сару садо мекунен, ба тартибот оромишда халалдор мекунен, ана ҳамин то ҳатто дигар метавонад ки сабаби депортатсия кардани шумо шавад. ва дигараш надоштани қайди муҳоҷират метавонад барои ронда шудани муҳоҷир аз қаламрави Федератсияи Русия асос шавад. ва боз дигараш муҳоҷиронро барои итоат накардан ба кормандони милитсия ихроҷ карда метавонанд. шаҳрвандони хориҷиро вақте ки коркуни милитсия мисол пурсу пос мекунад, итоат намекунанд коркунои милитсияи Федератсияи Русияра, анамирам сабаби депортатсия шидан мешавад. ва боз дигараш додани маълумоти бардуруғ ҳангоми ба қайдгирӣ метавонад боиси ихроҷ шудани муҳоҷир аз Федератсияи Русия гардад. пештар буданд нафарҳое ки ба воситаи мисол мегуфтанд паспортмон гум шудагия ё дигар чизҳо хичона аз ҷавобгарии маъмурӣ озод мекарданд, вале айни ҳол ана ҳамин маълумотҳои бардуруғ додан низ бо тариқи автоматӣ метавонад ки шуморо аз Россия депортатсия кунад. ва боз инчунин барои майдаавбошӣ, яъне ки мелки хулиганствора дар назар дорем, муҳоҷиронро низ ихроҷ карда метавонанд, то баъзан ҳолатҳое ҳаст ки ҳабс пешбинӣ шудааст. имрӯза навормона ҷамъбаст мекунем. саволҳои иловагӣ бошанд дар комментария бинависонед. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.